ҳамада салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. ва бардоро, пеш аз ин барномаро сар кардан, албатта ки барои одамое ки мехоҳанд ба хонаи худо сафар кунанд, мо бовариноктарин ва арзонтарин пешниҳодро ба шумо дорем. барномаи 10 рӯза $1150, барномаи 14 рӯза $1200 ва барномаи 20 рӯза $1300. шумо метавонед аз Федератсияи Русия, аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо ҳамроҳии мо сафар кунед. барнома бо тамоми экскурсияҳо ва меҳмонхонаҳои замонавӣ ва аз ҳама муҳим шуморо то охири барнома роҳбаладони тоҷик забон ҳамроҳӣ мекунанд. маълумоти бештарро метавонед аз рақамҳои дар экран буда занг зада бифаҳмед. бо мо ҳаҷи шумо пур аз савоб ва хотирмон хоҳад буд. як чанд рӯз пеш мо як видео кардем барои як пирамард. 2.5 сол паом кор накарда дар хона хорафтам. мана бо 4 моҳӣ шуд ки бо паом кор намекунад. ки гуфт ки мушкилиҳои хача дора ва удамо кӯмак кунем бояд. ва ман як чанд правила дорум, то ки мушкилиҳо баъдан рух надиҳанд. ин правилаҳои ман чӣ гунае ки худи муроҷиат, шахсе ки муроҷиат мекунад бояд картаи худи муроҷиатгар монда шавад дар видео, то ин ки пул рафта рост ба худаш бирасад. уже ман худам хит кардам. ранги лангулиу дигар 99 100 500 не мошенники номер 1 картҳои худ мо намонем, баъдан шикаморо дам кунем, ягон бизнес дигамро кушем. Не, яъне ки дар рафти ин гуна корҳо проблемаҳо бояд нашавад, лекин дар ҷа пайдо мешавад бо ҳолатҳое ки метавонанд проблема бошанд. яъне ки дар ман муроҷиат мекунад як одаме ки мега ки ман боборо мешиносам ва ино мошениканд, ва ин гапа ба тарафи ман гуфтан шумо медонед ки хеле ҳам душвор мешавад. яъне ки шумо барои ин хел информация қати назди мо омадан шумо бояд хуб тайёрӣ дида бошед. яъне ки ҳама факту доказательстворо аз ин гаптон дошта бошем бояд. ман шахс нестам ки тамара бугӯй ки унаму одам гунаҳгоре, ман бугум оҳ маладес, ту гуфти мара гунаҳгоре тамом. ты касе ки бошӣ набошӣ фарқ надорад. касе ки ту набошӣ дар ҳаёт, ман айта далел талаб мекунам дар гапи гуфтагӣ. далел бояд дошта бошӣ ту. любой ты там ҳиҷома, фитабочка, массаж. яъне ки ман дар шумо тавсия метавонам шифоҳиҷомаро ки дар якҷоягӣ бо ширкати шифофармое ки дороҳои гиёҳӣ доранд, яъне ки хубии и дар чие? дар инҷа на танҳо мардо рафта метавонанд, ҳамин хел бо услугае доранд ки алоҳида занҳо ҳам албатта ки метавонанд рафта аз ин хизматрасониҳо истифода баранд. агар ки шумо муроҷиат кунед дар номере ки дар болои экран дестен, ай номи канали SM Шарипов, шуморо ҳиҷома мекунанд бесплатна ва дигар чизҳои лозима барои ҳам саломатӣ, ҳам здоровья. ва ин бародар қади гап задем, ягон хел далел гуфта натонист. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. аввало ман миннатдории худамро ба Муҳаммадҷон Шарипов мерасонам. вай дар ҳаққи ман бисёр хизматҳо кард. раҳмат Муҳаммадҷон, илоҳи сарбаланд боши, умри дароз бинӣ. бародарони азиз, ҳамдиёрони азизам, чӣ хеле ки медонем шумо ба ман кӯмак карде, раҳмат. лекин вай миқдоре ки ман маблағ ҷамъ кардам камтар камоӣ мекунад. пас аз оне ки ман дар садамаи нақлиёт ғалтидам, дар бистари беморхона будам. дар вақти як моҳе ки ман дар беморхона будам, 2 ҷарроҳӣ гузарондам. ҷарроҳии якум дар ҷоғам, ҷарроҳии дуюм дар поям буд. вақте ки табибон боз маслиҳат карданду гуфтанд ки муаллим шумо як камтар дар хона табобатро давом метед, вақте ки тайёр шудед бо мо хабар медиҳед, мо ҷарроҳии сеюма мекунем. мақсади хабар додани ин мақсад пул маблағ ҷамъ кардан дар кор.
گفتم من به همه خیلی گفتم برادران عزیز، فرزندان بننگ و ناموس وطنم کی چه خیلی میتواند به قدر امکان به من یاردم رسانیتان، به من کمک رسانیتان. من هم خرجای پیشینه‌ای که در جراحی بود وی را برقرار کنم و باز تیاری به جراحی سیوم روم. برادران عزیز، التماس میکنم به گپ یگان کس، یگان بی ایمان ناکس باور نکنیتان. چی که من گفته ایستادیم این همش گپ های شدگی. من در اینجا رنگین تمگرافی من در اینجا حجت های من که در بیمارخانه به من سپردند همش چی کار کردگی چی کردگی همش در قید دولت ایستاده است. برادران عزیز، هموطنان، فرزندان بننگ و ناموس ملتم، به من کمک برسانید. من محتاج یاردم شمایان. یگانه چیزی که من از پروردگار امید دارم این شمایانه. الهیم همیشه سرسرد و خرم باشیدان، خانواتان آباد باشد، زندگی و آسوده برایتان. من انتظار شمایان هستم. من رفتم خونه‌اش بیکار دیدم احوالش بسیار بدای. انا زندگی به هر وضعی نه. فرزنداش خیلی من کار کردن در اون زن دارن همشون به زندگی خودشون. این فقط پولی افتادیشون نه که پیزا میگه 15 تا رفتم احوال خونه‌اش بسیار بد، زندگیش هیچی نداره. ما همه کسال 6 ماه هم آدم پوش شکستگی و 40 شکستگی در خونه‌اش خواه. یکم نفر خواهد بیشتری نیستش. برای بچه‌ها التماس نسبت یک از نفهمیده که پر خیلا نزنه التماس. بهترین شخصی که اول خبردار میشه بعد در باید میزنن التماس. من رفتم چیزی گفته چی مسئله هست التماس من زنگ زنی من زفر من زنگ زدم من رفتم خونه‌اش دیدم احوال زندگیشه. انا خیلی پول تماشا کردم و یوتیوب در کردیشه. کسی صحبت کردم باور کنید به حد حالش بدای خونه وایدا باور کنید جای زندگی هم نیست لیکن ایلوش نداره. خب مسئله میکنیم مسئله یودم و اخشار نیست بعد بیگونه نیست برای من که زنی وای انا ایشون خمونای اكو دیگه ایلوش نداریم باید ما همه با یک چشم میگیریم التماس نسبتی انا هیکل آدمو گپوی خیلی نشوا چی سخنی داریم. اول من زنگ زنیم من بیکم فکر کوش نگه من چه زفر من گفت من رفتم خونه شاو تو ساعت 9 تو که صحبت کردم سخنی زود گفت گای ما باش مدامش میفرستونم گوش میکنیم همش زبط کردم شما بود نصیب باشه میپاتم التماس نسبتی هم بیچاره خیلی کم بغل مود بیچاره کم بغل برای نفر که بولو دام کم بغل یوردم کنه خیلی بوی باید دام کم بغل رو بکن به حد روز بدای راهش و چه جزیره دروازه نداره دری حلال نداره دری خونش میجم باور کنی شیشه نداره تخت کیلون که زده ایست کالین زده ایست پلاس زده یا بالا کار که زندگیش بوده است الان که نداره صندلی مونده خیاک نمیدونم فیلتر چی بود که خیلی نداره هم کارو که شوم درست ما باور کنی خیاک خدمت می‌کردیم هیچ کسی کار نکنه حالش بدای نسبت به گپ خیلی نظری التماس یعنی که گپ‌های را گفت که با هم میگم که ما همی پوچرکی جوابتی و اتویتکنی همی رمزیا و لانگولی و همی вообще اکثریت 97% یوتیوب وقتی که ایش با ایش یگون مناقشه میکنن همین نمود استیل دارن که ایش در یک دیگریش کار داره تاریخو یک دیگریش هم میکنن. یعنی که مثال ما لانگولی را میگم که بخی تو دکازات که ما دکجو پشتی یهودا گرفتم یا که رمزی را میگم دکازات که ما دکجو 1 میلیون گرفتم بجای بخیزه دکازات کنه ویدیو دیگری میکنه میگه که ایرانومش پلنگه برای просмотр ویدیو میکنین کم روزوی خستک پلنگ شامولو جنگل کنه خوری همین خستی را دیگرو هم گفت. یعنی که همین بچم دمام مراجعت کرد میگه که یعنی که ماشینیکش درونه که این در وقتش در جوانیش نمیچی خیلی کار بود نمیچ خیلی کار میکرد یا که یک چند سال پیش خیلی اومده کارم چیه که او چی کارا بود
ва мумкин ягон мусафиди боша ки дар ҷавониш арӯс боз буда хайбат чи ма причём дар ҷабади кор ва дамо муроҷиат кард барои факти имена мушкилие ки дар операсия ҷарроҳӣ дора ва суме ки ҷамъ кардагиай натонистай худаш ва аз ҳамин сума қарз гиштагиай ва одамо давид кардесиян ки қарза бояд оварда баргардонӣ ҳамин корда агар доказат боша ки ҳамин кор нест ҳамн одам қарздор нест ҳамн одам мушкили саломатӣ надора ана мешавад доказат ки ӯ мошенникай оне ки и одам мушкилӣ дора баъд дар гузаштааш чӣ кора будаем ма да какая разница ма и кори ман неста и мошенникӣ ӯра доказат намекунад барои ҳамин гуфти қазоқо think about it. Дигар тарафаш вақте ки гапа гуфтан албатта ки ман ба одамои наздикои и записи роӣ кардам ва гуфтам ки нем хеле гаптон гуфтисиян карочи буромадан қати одами гуфтаги алоқа у одам наоборот хеста бахшпурстагу дигар корое карочи ҳама кино индис кишид блин мехостем агар хайп кунем не мешид хайпи калоне хеле агар рангули рамзия буд мекардан записи ҳам одам мегуфтан мемондан и одамоиро мегуфтан ту кудамо бро и карочи ҳамон одаме ки ана рекламаш карда будум барои авиакассаку тавсияш дода будум бародаро бисёрш харида будан ами билетошон рафтаям фарши биромада фаҳмидӣ ана ҳамира мехоҳам биёмай ки ҷои тоҷикистона кие чие шутар маълумот ман надоштам дар бораи баъд чтобы ӯ дигаи кора калон кунад лекин би ҳамара жат карда дар видео гуфтистам фаҳмудистам ва ира гуфтам ай одамош рафтан қатъи гап зан карочи ҳамара ӯ наоборот ну просто чиқадар ки одамо мо даастам як кор да як кас да як хубӣ кишид як дар дига дили сих мезана ку бояд хубӣ наравад вақте ки мо видеоро баровардем агар дида бошем дар ҳамон видео ма ҷои модари ҳамин яъне ки ҳамин мусафеда ҷои кампирша ма бридагим дар он видео пешнама бидроем бинен ҳамҷа ҷои кампирша як ҷода гап задаги буд ма бридагим барои чӣ барое ки ин одаморо ҷонбасар мекунанд хунҷигар мекунанд ки сурати кампира дар интернет баровардем ки наздикош хеша таборо ёру рафиқ дӯсту душман ҷураву ҳамсоя фақиру бой коргари оддию коргари баланд дигараш барои чӣ якташ мебурая кампира монди дигариш мебурая мусафеда монди сеюмгиш мебурая ту номи кӯчара пас кардӣ чорумгиш мебурая ту номи района пас кардӣ муҳтарам маълимаҳо ҳаматон инами ҳамаитон ки дар ҳамон видео гап заден қатъи нами хешу табораи ҳамин одамо ки шумо изо намекашем биромаден видео кардин гуфтин ҳамаи шумода муҳтарам маълимаҳо ҳаматонда намекад ки шумо худтон мушкили ҳамин мусафеда ҳал кунед ӯ қадар гарданғавз ӯ қадар ба обрӯ қадар ба номус ки номуси шумо мерехтай барои мусафед дар интернет баромадан номуси шумо рехт чӣ ба ҳал накардин хитон бигирен мушкили мусафеда бигирен ҳал кунед тамом всё дар ягон интернет дар ягон ҷо намебарояд ранги я намуд медонед чӣ хеле ба назари ман мерасадам хеле коро камтар гап сахт меравад тасаввур кунед мисол я одам я алкаш дар ҷо мисол миштай ва баъдан ҳушор шудай ба ҳуш омадай изо кашдестай аз ҳамун миштагишу ба ҳамун доманша пушондестай ба лавиам ягон чӣ омада ҳамун ҷои миштагиша пушондестай ки одамо набинанд изо накаша лекин буш баромадестай намешава ягон хиб гуфтаним ба ҳамун алкаш ки та аввал намез амишти рав пок кун пинҳон накун шахсое нашед шумо ки мушкили пинҳон кунанда шумо метавонед ҳал кунед вақте ки ту мегӯӣ ман чӣ бояд ҳал кунам ин мушкили ман нестай ман чӣ даоҷа чӣ кор дорам вот маладес гуфтӣ ки ман чӣ кор дорам ҳал накунам а бояд мушкили ман нестай а вақте ки дига одам кӯмак кардестай дар ҷамъ зинукта бигӣ гап мезанӣ дар ҳар тараф гап зад зинукта мегирӣ дар ҳар тараф зинукта бигӣ маълимо блядь соф биромадин ҳай ман мемонам бародаро як мусафеда боғам додан и одам дар ҳамин видео чӣ хел тамошо мекунед дамаш мегира соз гап зада наметавонад бо айсарака бо видео кардай баъди ҳама гапу чапу чизо бо видео кардай ман видеоша мемонам дар видео тамошо кунед шумо бародаро ва карташона мемонам марҳамат касе ки имконият дорад аз барои аллоҳ на барои ман на барои як каси дигар ин сум кисаи ман намеояд худшонда аз барои аллоҳ марҳамат карташон дар болои видео метавонед алоқа кунед қатишон метавонед рафта хабар бигиред аз пеш ҳама ҳуҷҷату ҳама чизоишон суратое ки дар беморхона дар вақти ҷарроҳӣ дигараш ҳамаш дар ман аст паноҳтон ба худо ва и мусафеда и бобо монда ё аллакай уже бобомон шудагиа тансиятӣ ва хотирҷамъӣ аллоҳ
ҳамаи мо шуморо нигоҳбон боша. Ҳамада хайр, то видео Тон паланга меҷӯшида наҳанга вути топидан дар реклама утанга ҷам доран танга кашонда суми коляра дил буронаи суми коля додан доляра партия видео рекламаш накардем